аҷибтарин тухмҳо дар дунё. Салом ба шумо. Умедворем ки шоду хандон бошед. Не, ин шӯхӣ нест. Мо наворе дар бораи тухмҳои аҷиб ва ғайриоддӣ сохтаем ки баъзеи онҳо сафед ва баъзеи қаҳваранг ва баъзеи калон, баъзеашон хурд ҳастанд. Биёед аҷибтарин тухмҳоро бинем ки то ҳол ба онҳо шумо бовар намекунед, яъне то ҳол надидаед. То охири барнома бо мо ҳамроҳ бошед, дар канали Некатоб обуна шавед. Як лайки дигар ва мо наворро сар мекунем. Рафтем. дӯстони азиз, чӣ гуне ки медонед, дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст ва ширкати 1x ба шумо имконияти беҳтаринро фавро меорад ки шумо дар ин бозиҳо мисол пул монда бурд кунед. Ва ссилкае ки дар комментария, ман аввалин комментарие ки закрепит кардагием, дар ҳамонҷа ссилкааш мондагиаш шумо метавонед дароен регистратсия кунед, промокоди некара истифода барен, ба шумо 5000 рубл бонус метиҳам ва ина шумо метавонед дар депозити аввал истифода барен ва бурд кунед. тухми робин. Робин паррандаи хурдакак ва зебоест ки одатан парҳои қаҳваранг, шиками сафед ва қафаси синаи норинҷӣ дорад. Оё медонистед ки тухми онҳо обии камранг аст? Ранги обӣ махсуси як парранда аст. гуфта мешавад ки ин ранги тухм боис мешавад ки ин тухм аз нури офтоб дар амон бимонад. одатан робин дар як сол 3 тухм мегузорад ва ба болои он мехобад то ба чӯҷа табдил ёфтанаш. тухми сумонӣ. Сумонӣ як мурғи индонезӣ мебошад. Ин мурғ хосиятҳои худро дорад ва аз даруну берун пурра сиёҳ мебошад. Яъне тухми онҳо ҳам сиёҳ аст. нажоди ин мурғ хеле аҷиб аст. онҳо хеле кам, яъне дар як ҳафта як бор тухм мегузоранд. истироҳаташон бошад тӯлонист ва 6 моҳро дар бар мегирад. онҳо дар ин муддатҳо ҳатто як тухм ҳам намегузоранд. тухми онҳо аз тухмҳои оддӣ калонтар ва аз онҳо 50 баробар гаронтар мебошад. тухми имо. имо як навъ шутурмурғи австралиягӣ мебошад. тухми ӯ солҳои охир хеле машҳур шудааст. тухми ин шутурмурғ аз тухмҳои оддӣ 10 баробар калонтар аст. 45% ин тухм зардӣ ва 55%-ашро сафедӣ ташкил медиҳад. мувофиқи маълумот, як тои ин тухм барои пухтани як торт ё барои хӯрдани 3-4 кас кифоят аст. ин тухм хеле бомазза аст. нархаш ҳам нисбати нархи тухмҳои оддӣ хеле гаронтар аст. ранги сабзи ин тухм хеле зебову дилнишин аст. акси интихобӣ. соли 2016 аҳолии Нигерия мори азимҷусаеро шикор карданд. онҳо фикр намекарданд ки ин мор шояд гусалаеро ҳам фурӯ бурда бошад. аммо вақте шиками морро порра карданд, диданд ки он пур аз тухм аст. яъне мардум як мори ҳомиладорро куштанд ва ин тухмҳо ҳам тухмҳои ӯ худи ӯ будааст. тасаввур кунед ки агар ин тухмҳо ба мор табдил меёфтанд, чӣ гап мешуд? ин парранда бо номи буқаламун машҳур аст. онро бештар дар ҷашнҳои солинавӣ истифода мебаранд. ин мурғ дар як ҳафта як маротиба тухм мегузорад. талабот барои ин парранда хеле зиёд аст ва гӯшту тухми болаззате ҳам дорад. тухми мурғобӣ. тухми мурғобӣ аз тухми мурғ хеле калонтар аст. тухми ин ҷонварон рангоранг мешаванд. сафед, қаҳваранг, сиёҳ, равшани тирра, сиёҳ ва ҳатто баъзан вақт сабзӣ равшан мешаванд. пӯсти ин тухмҳо нисбати тухмҳои оддӣ хеле ғафстар аст ва шикастанашон ҳам осон нест. фарқияти ин тухм аз тухми мурғ дар ин аст ки онро хеле бештар нигоҳ доштан мумкин аст ва дар таркиби ин тухм сафеда хеле бештар дида мешавад. сафедии ин тухм ҳам пурра шаффоф аст. тухми хос. хос тақрибан ба мурғобӣ монанд аст. тухми ӯ хеле аҷиб аст. тухми хос хеле камёб аст, зеро ӯ фақат дар фаслҳои баҳор тухм мегузоранд. он 2 баробари тухми мурғ буда, бештарашро зардӣ ташкил медиҳад. саршор аз сафеда мебошад ва баъзан вақт ба ҷои тухми мурғ ҳам истифода бурда мешавад. ин парранда бо номи қараққавул ё худ фохта машҳур аст. тухмҳои ӯ хеле аҷиб ҳастанд. ӯ одатан тухмҳояшонро дар лонаи паррандаҳои дигар мегузоранд, то ҳам онҳоро фиреб диҳанд ва ҳам паррандаҳои дигар тухмҳои ӯро ба воя расонанд. фиреби онҳоро фақат баъд аз баромадани чӯҷаҳо аз тухм фаҳмидан мумкин аст. тухми ӯ ба нисфи тухми мурғ баробар аст. ӯ дар фасли баҳор тухм мегузорад. тухми ӯ саршор аз моддаҳои ғизоист.
тамошобинони гиромӣ чиқале ки медонем мо хелаша ширкати Азия Маркета ба шумо тавсия дода истем. Ширкати Азия Маркет ба шумо дориҳои гиёҳиро пешкаш мекунад. Агар шумо риш баровардан хоҳед ё ин ки мӯи сар баровардан хоҳед ё ин ки простатит хунукзадагӣ дошта бошед ё ин ки мехоҳед ки муҳлати ҳамхобагия дароз кунед ё ин ки ягон касалии дига дошта бошед, тамоми намуди гиёҳҳои дориҳия дора ва метавонед шумо аз ҳамин ширкат танҳо дорои оригинала дастрас кунед. Агар айноми канали Нека гап занед, бо ба шумо мисол